бародаро ҳамада салому алайкум. Навори имрӯза навори информатсионӣ мешавад, яъне ки маълумот барои муҳоҷирое ки нав ай ватан мераванд. Чиҳеле ки мо медонем мераванд мақсад барои регистратсия кардан ё ки чӣ кардан. На ҳама одам ҷо меёбад ва яке одам дар як ҷое кор мекунад ки дар оҷо кор карда хоб карда метавонад, мисол регистратсия карда наметавонад. Не ки мушкилиҳо бисёр рух метавад ва чӣ кор мекунанд одамҳо? Меравад через ягон шинос ё ки через ягон одам дар ягон кас регистратсия мекунад. Баъдан чӣ гап мешавад? Вақте ки патент кардан мешавад ё ки ягон кори дига кардан мешавад ва ё ки дар раҳ ягон проверка ягон чӣ мешавад, баъдан фаҳмо мешавад ки регистратсия ту чӣ буда? Бале, фарши буда. Ҳамин хотир ҳозир дар ин видео як бародар дар шумо подробно мефаҳмонад ки регистратсияра чӣ хел бигирӣ, ай куҷо бигирӣ ва ай ҳамада муҳимаш ки чӣ намуд бисанҷӣ регистратсия ихта ки ҳамун фаршивӣ ҳаст ё ин ки нест. Маълумоти хеле дар кория ҳатман тамошо кунед. ва дӯстон, чӣ хеле ки дар навори пешина ман гуфтам, ба ҷои салом паёмо ман ягон чиз дига придумад мекунам, яъне ки чӣ мешавад бародаро, ин як намуд бозӣ мешавад. Бале мешавад ки ин бозиро просто бе ягон приз, бе ягон чи ҳам кунӣ, просто барои интересния. Заодно ҳам шумо метавонед ки внимательности хитона бисанҷед ки то кадом дараҷа мақсад чашми шумо зурай, яъне гап дар бораи чӣ меравад. Дар видео ҳамин тамоми видеоро як ҷо шуда подсказка ба ҷо мекунам. Ҳам подсказка алоқамандӣ дора ба инами логотипи канали ман, яъне ки ҳамин хид логотипай дар як ҷои ҳамин видео ман ҳамро ба ҷо мекунам, пайдо мешавад, гум мешавад. Задачаи шумо ҳамро ёфтан. Касе ки ёфт, касе ки якмин шида ёфт, ба эвазаш приз мегирад. Бозӣ просто бозие ки мешавад ира бе ягон приз кунӣ ва ин призе ки мегирем ягон призи қимат ҳам нест, просто барои қизиқ шидани бозӣ мақсад призиш мемонем. Метавонем ки приз намонем, просто касе ки меёвад номаша дар видео борорем ё ки номашо дар видео бугем. Не ки ман фикр кардам ки хубаш приз монем бо интереснитар мешавад. Касе ки дар ин видео меёвад приз намегирад, просто иҷа санҷиша ку ки меёва ҳамин подсказкара. Баъд ай видеои оянда ман худам гап мезанам, призе ки ман овардам, приза шуморо нишон метавонам, мегӯям ки чӣ мешавад приз. Ва чӣ хеле ки дар угли канали ман логотип баромадагия и постоянно ҳаста, и ҳам неста. Ва чӣ хеле ки интрои канал мебурая. И ҳам нестай беғарзай ҳардиамиё бо дар як ҷои дигаш пинҳон карда мешавад. Ҳамин значок одаме ки меёва дар комментария менависад, ман ёфтум дар фалон дақиқаву секунди видео дар фалон ҷошай, мақсад тарафи, например тарафи чапи экранда, дар фалон минуту фалон секундаш. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинон ва шунавандагон. Инчунин саломи гарми худро ба мардуми шарифи Тоҷикистон, чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷи кишвар дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд мерасонам. Имрӯз мехоҳам як масъалаи муҳимро ба муҳоҷирон, аниқтараш ба муҳоҷироне ки дар шаҳри Санкт Петербург кор фаъолият доранд бирасонам. Ин ҳам бошад масъалаи регистратсия мебошад ки аксарияти муҳоҷирон ба он мушкилӣ доранд. Барои чӣ муҳоҷирони дар шаҳри Санкт Петербург бударо фаҳмонданем, на ҳама муҳоҷироне ки дар Федератсияи Русия дар дигар шаҳр кор фаъолият дорам. Чунки худи ман ҳам айни ҳол дар муҳоҷиратӣ дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорам, ба ҳамин кор машғул мебошам. Яъне муҳоҷиронро ба қайд мегузорем, аниқтараш регистратсия менамоем. Ва ҳоло мехоҳам як барномаро ба шумо муҳоҷирони дар Питер буда нишон доданам ки чӣ гуна регистратсияҳои худро дар он тафтиш намоед, ки дар дасти қаллобон ё худ мошенникон наафтед. Ва ин барнома танҳо МФЦ-ҳои шаҳри Санкт Петербургро дар худ ҷой кардааст. Ва касе ки дар ин шаҳр ба воситаи МФЦ дар ягон посредник ё худ ширкатҳои миёнаравҳо ё худ хазайн дар МФЦ регистратсия кардааст, дар ин барнома ки ҳоло мо ба шумо нишон доданем, регистратсияҳои худро асл ё худ оригинал ё худ фалшивӣ буданашро тафтиш карда метавонед. ман ҳамин регистратсияе ки мо дар МФЦ худи мо масалан як ҷамиро интихоб менамоем ва онро дар барнома месанҷем. Регистратсия айнан ҳамин гуна шакл дорад. Баъд як варақи зиёдатӣ, яъне таздиқкунандаи ҳамин регистратсия, подтверждение лист мегӯянд, бояд дошта бошад. Ва дар МФЦ многофункциональный центр предоставления государственных муниципальных услуг. Ба телефони мобили худ медароед, дар Play Market ворид мегардед ва дар ҷои поиск номи ҳамин барномаро ҷустуҷӯ менамоед, яъне мекобед. ин ном дорад госуслуги Санкт Петербурга менависед, ҳамин чиз мебарояд ва пахш менамоед. Дар сархати аз ҳама боло рамзаш, яъне шаклаш ду тарафи мости бозшуда, яъне
ана купруки боз шуда, ки ин символи ҳамин шаҳри Санкт Петербург мебошад. Онро пахш менамояд як бор ва тугмачаи установкаро зер менамояд. Аз сабабе ки ман онро дар телефони худ установка намудам, хоб бар ман он тугмача фаъол нест, балки открит, яъне боз намудан ва ҳамин гуна шаклро дорад. Провер статус заявления. Дар инҷо омада шудааст. МФЦ офиси государственных и муниципальных услуг Санкт-Петербурга. Дар тугмачаи сабз дар ки шакли доираро дорад, як бор зер менамоем ва проверка статус заявления, яъне насаб, номи падар, номер заявки ва дата подачи заявки, яъне чӣ чизҳоро дар инҷо пур намудан зарур аст. Ҷои фамилия меояд, пушти регистратсияро мегардонед. Фамилия, имя, отчество шахсе ки шуморо ба қайд гузоштааст дар МФЦ. Фамилия, имя, отчество, насаб, номи падар. Дар 3 сатр ҳаминро пур кардан лозим аст. Ин шахс Лаврентев номаш Сердан падараш Анатольевич. Номер заявки кадом номер мебиёд? Номер заявки вақте ки ҳамин таздиқкунандаи листи зиёдатиро ки дар регистратсияи худ мебинед, ҳатман бояд ҳамин бошад. Агар худаш танҳо бошад, аксарияташ қалбакӣ аст. Номер заявки дар инҷа чопӣ нашр шудааст, яъне чоп шудааст. Инро дастӣ дар инҷо низ менависанд, ё дар инҷо, ё ки дар як углаш, ё ки дар пешаш, умуман дар ин менависанд. Ба кадом худ? Ба хотир ки яке шахс мехоҳад инро бо худ нагирад. Ҳамин рақам 336 05 929 336 05 929. Ана дата падачаш дар инҷо оварда шудааст. 20 сентябр 2019. 20 сентябр 2019. Хоб, ҳозир ҳамин рақамро ёки фарқ надорад, ина ёки онро мақсад дар номер заявки бояд чӣ кунем? 336 05 929 336 05 929 20 сентябр. Дата подачи заявки 20 09 2019. Проверить. Мана баромад. Хоб, заявление 336 05 929. 336 05 929. 336 05 929. Аз санаи 20.00.2019. 20.00.2019 ва инҷо низ нависта шудааст. 20.00.2019. Государственная услуга по осуществлению миграционного учета в Российской Федерации. Статус. Электронное дело, сформированное в МФЦ, принято системой. Чиро мефаҳмонад? Яъне ҳамин регистрацияи шумо дар МФЦ таҳти ҳамин рақам ва дар санаи ҳамин таърихи 20.00, яъне падача шудааст, ё худ ҳамин собственник, ё худ ҳамин шахс шуморо ба қайд гузоштааст. Яъне ин шаҳодати онро медиҳад ки ҳамин ҳуҷҷати шумо оригинал аст. Оригинал ба чӣ гуна? Умуман ду база мавҷуд аст. Базаи МФЦ, базаи ФМС. Базаи МФЦ ки мақсад бошад ҳамин, яъне официально, яъне расман пешниҳод шудааст ҳамин регистратсияи шумо ва аз 3 то 2 ҳафта дар базаи ФМС мебарояд. Яъне МФЦ ҳаминро қабул мекунад аз шаҳрвандон ва ҷамъ намуда ба ФМС, яъне ба ФМС пешниҳод менамояд. ФМС ин ҳуҷҷатҳоро дубора тафтиш намуда ба базаи асосӣ ворид менамояд. Вақте ки ҳамин чизи шумо мақсад дар базаи МФЦ ки бошад, ин хо нохо то 2 ҳафта дар ФМС меғалтад. Агар ҳамин набошад, ҳеҷ гоҳ ини шумо дар регистратсияи шумо дар базаи ФМС намеафтад. Мақсад агар ҳамин заявка, номер ҳамин заявка, мақсад ҳамин охираш 9 аст. Ҳамин 9 гирифта мақсад ҷояшда 0 мемонем. 0. Проверка мекунем. Проверить статус заявления. Информация по вашей заявке не найдена. Яъне ин гуна заявка, ин гуна қабул шудагӣ нест, ин гуна ҳуҷҷат мавҷуд нест. Ино гирифта бо аз нав 9-ро мегузорем ва дубора тафтиш менамоем, мебарояд. Боз мақсад ҳамин Лаврентев. Ҳамин агар Лаврентева як ҳарфи агар зиёдатӣ ворид намоем, бо тафтиш мекунем, не найдена. Информация по вашей заявке тоже не найдена. Ҳамин аро бо айсар пур мекунем, бо тафтиш менамоем. Хулоса як ҳарф агар як рақам зиёдатӣ бошад ё камӣ бошад ё ки хато бошад, қабул намешавад. Ва ҳамин гуна дар кадом мақсад посредникое ки мақсад миёнаро ё касе ки бошад, мақсад вақте ки регистратсия менамоед, ҳатман пеш аз қабул кардани он
агар ба воситаи ҳамин МФЦ супорида бошад, шумо метавонед тафтиш намуда баъд қабул намоед. мақсад ягон чӣ надорад, мақсад ҳамин чиз тафтиш намоед. агар ки дар базаи МФЦ ки набуромад, шумо метавонед қабул накунед ва регистратсияи кунагӣ, яъне пештараи худатонро талаб намоед ки бе регистратсияи пештара шумо дар ҷои дигар дуюмбора падаша карда наметавонед. муҳоҷироне ки дар шаҳри Москав ва дигар шаҳрҳои Федератсияи Русия қарор доранд, метавонанд ба посредникҳо муроҷиат намоянд. агар ки онҳо ба шумо фаҳмонанд, ё худатон метавонед мустақилона аз Play Market ё дигар сайтҳои интернетӣ ин гуна барномаҳоро дарёфт намоед ки ба дасти қалобон наафтед. рости ин барномаро ба ман як зани беларусӣ ёд дод. аслан вай бар ман ёд доданӣ набуд, чун мо бо вай зан ҳамкорӣ доштем. рости оиди регистратсия дар ҳамкорӣ каме хиёнат кард, ба болояш каме фишор овардам ва ин барномаро ба ман ёд доду ба қавли худашро сафед кард. айни ҳол корхонаи мо низ бо як чанд отел, яъне гостиниса дар шаҳри Санкт Петербург общежитҳо шаҳрнома дорад ва ҳамаи шаҳрвандони хориҷӣ ба мо оиди регистратсия муроҷиат менамоянд, дар он ҷойҳо ба қайд мегузорем, албатта ба воситаи МФЦ ва тафтиш намуда ки мақсад онҳо низ муҳоҷир ҳастанд, мақсад ба мушкилиҳо минбаъда рӯбарӯ нашаванд. агар дар ҳолати қалбакӣ баромадани ҳамин регистратсияҳоятон пулис шуморо медорад дар ҳамин шаҳри Санкт Петербург ба андозаи 5300 рубли русӣ ҷарима менамояд. 5300 рубл. корхонаи мо низ чӣ нафароне ки нав меоянд ва чӣ нафароне ки регистратсияи худро тамдид ё худ продлид кардан мехоҳанд, бо кафолати 100% ба қайд мегузорем. суруғаи мо Сеной площад, яъне метро Садовӣ, наздики метро дар қарор дорем, офис дорем расман. рақамҳои мо мақсад оиди регистратсия 8911 796 1618 мебошад. бор дигар такрор менамоям рақамҳоро. 8911 796 1618. ва муҳоҷироне ки мақсад дар сохтумонҳо кор фаъолият менамоянд, мақсад касоне ки мақсад чӣ бошад, мақсад метавонанд ба бародарони худ тавсия намоянд. ва аз касоне ки ин наворро тамошо карданд, хоҳиш карда мешавад ки ба дӯстон ва наздикони хеш равон созед, онҳо низ бидонанд, то дар дасти қалобон низ наафтаанд. ва аз он тоҷиконе ки шаҳрвандии Ӯзбекистонро доранду бо забони ӯзбекӣ ҳарф зада метавонанд, ба бародарони ӯзбекии худ ҳам фаҳмонед, онҳо низ мақсад ба дасти қалобон наафтанд. ин ҳам кори хайр мебошад. рухи сарбаланду хонаобод бошед. ассалому алайкум. ва дӯсто, дар ҳар як чизе ки ман тавсия метавонам, ман пешаи ҳама безопасности подписчикома фикр мекунам ва ба бародаромо суҳбат кардем ки агар барои увери набудани подписчики мисол шумо фреб намекунед, мисол ягон дилиш дар дур наравада ягон гап мешавад ки суми кори шуморо баъдан бутам. гуфт бале, ин хелша мумкин е, агар ки мақсад дилиш дур барава метавона ки 50 на 50 бута баъдан ки тайёр кардем покиза баъд ними дигаша, ё ки вабши агар переживат кунад ки дуруға ягон чия метавона ки мо тайёр кунем баъдан сумша бута. не ки бародаро фикр кунем ки ё мақсад ҳавои наменависанда ё ҳам сум метам кора мекунам. барои ҳамин ишам фикр кунем, не хай касе ки дар дилиш дар дур мерава шумо метавонем 50 на 50 чӣ хеле ки гуфтем, ё ин ки покиза кори шуморо буд кард баъдан. ҳама дар хайр бародаро, худо нигоҳ кунед то видеоҳои оянда.